ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозир обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монандро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 90,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 30 квадратный метр, доми дуошонага. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 190,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ. 4 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, тегдонхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 175,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. 8 сотиқ заминай, 2 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хона миёна. падвал ҳам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 125,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 9 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, тегдонхона ҳам дорад. ремонти хона замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 350,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, наздики стадион. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 90,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, аз номи канали мо гап бизанед, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ. 8 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, аловхона ҳам дорад.
хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 135 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 44 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 265 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, наздикии Корвон. 5 сотиқ заминай, 6 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. дар хона медароӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. ягон расход надорад. нархаш 500 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данқара. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. нархаш 95 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. айгуҷо хона ёем айгуҷо мошин, квартираи фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо